Салом алейкум ба ҳама мардуми мусалмон. Имрӯзана ман ба кор омадам. Шаурмаи мо вале пухтагӣ нест, аз нави наиҷи грил пухтистам. Аз ин грилон тайёр шава насиб бошад, баъд шаурмаи гирён мекунам. Аз ҳарчи як гура гирён кунам светамон мепартояд. Ҳамин сабаб аввал грилоя жарид када мегирам, баъд шаурмамона жарид мекунам. Саркати омадам вале савдома накушодам. дуо кунед ки имрӯза савдои ман виручкамон бисёр шавад. инҷа пеши ҷои кори мо бармонда магазин одамоқай магазин намин тарафи ҳунук духтара каси наздикда боша шаурма хиридӣ абида оз тайёр неста. канали мо дастгирӣ кунед, лайкҳои бепло дареғ надоред, подписатсия кунед. иншоалло ки влогҳои нав бо мешавад. дина ман якта сёмка кардам, даима овозшо куштам, нафаҳмидам. барои ҳамин имрӯз гашта сар якта видео кардам. хостам худамо ба шумо шинос кунам. ягон саволҳо бошад марҳамат дар комментарӣ нависед. ман ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб мекунам. канали мо дастгирӣ кунед, дастгирии шумо бешавад, дастгирии ҳамдигарро фаромӯш накунед. шумо ҳам дастгирӣ кунед, иншоалло ки ман ҳам канали шуморо дастгирӣ мекунам. худованд ҳамаи бандоро нигаҳбон бошад, ҳамаи ғарибонро нигаҳбон бошад. ба ҳама барори кор, ба мо ҳам барори кор дар ҳақмон дуо кунед. насиб бошад вале соуси шаурма ма чӣ хел тайёр мекунам нишон медиҳам. ҳамин соуси хеле осона ки хел тайёр мекунам. соуса тайёр кардан шавои мекунам, сёмка када роӣ мекунам тамом. ҳам белый соус, ҳам красный соус. ҳозир бели ба фикрам тайёр дорам. дина як сател тайёр кардагӣ будам. имрӯз ба фикрам ки сурхум тамом мешавад. имрӯз насиб бошад соуси сурхмо тайёр карданша сёмка мекунам. дигар ё пага саҳар насиб бошад мепартам тамошо кунем. дар хонаотон мекунем, мехӯрем. ягон татаки дилтон кашид. ина тарафҳои мо биёд. чанд рӯз борон, заминҳоям хушрӯ нашуда. магазин дига ҳастам. агар ҳамҷа маълум боша хеле зард полосати сабз. майли духтаро ва ҳама барори кор. ягон саволҳо бошад марҳамат нависед. иншоалло ки ба ҳамаи саволҳои шумо ман ҷавоб мекунам. подписатсия лайкро фаромӯш накунед.